салом мухлисони Барселона, чӣ ҳол доред бародарон? Хело боз дар канал видео набуд дар сабабе ки хабарҳои муҳим дар сомонаҳо нашр нашуда буданд ва дар ин муддати чанд рӯз ман барои шумо муҳимтарин хабарҳоро ҷамъ кардам ва имрӯз мехоҳам баъри шумо пешкаш намоям. Агар ту мухлиси Барселона бошӣ, то ҳатман ба канал обуна шав ва зангулачаро зер кун ки то ин ки аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаат қафо намонӣ. Акнун дар ягон ҷо баъз уршинед, мо бошад сар мекунем. Вингери Барселона Усман Дембеле ки айни ҳол аз травмаи худ тавбат гирифта истодааст ва хело боз мешавад ки ба майдон намебарояд, дар гидро атрофи худ овозҳои бисёр ҷамъ кардааст. Овозҳо дар бораи фурӯши ӯ ин тобистон сар шуд ва худ бозингари фаронсавӣ бошад, зид нест ки болои захм намаков кунад. Масалан, Дембеле дар сурати худ бо формаи Ливерпул лайк монд, баъдан лайки худро гирифт. Барои чӣ ӯ ин корро кард, ҳеҷ кас намедонад. Усман бозингари бо таҷриба аст, аммо боварӣ надорам ки дар айни ҳол ин трансфер рух медиҳад. Хай кӣ медонад дар оянда чӣ мешавад? Аккаунти Усман Дембеле дар ҳақиқатан аз ӯ мебошад, на ин ки аз мухлисони фейкӣ. Барселона ба ҳимоятгари Милан Алессио Романьоли ҳавасманд аст. Дар ин бора Диарио Спорт бо ссилкаи Sky Sports хабар медиҳад. Ба хабари сомона дастаи каталонӣ мехоҳад ки Милан дар созишномаи ҳимоятгари Барса Жан-Клер Тодибо ҳимоятгари худро ҷамъ кунад. Хабар аст ки Романьоли Барсаро ба худ ҷалб мекунад аз сабабе ки ӯ метавонад ҳам дар хатти ҳимоя бозӣ кунад ва ҳам дар хатти ҳимояи чап. Аммо тренери асосии Милан Стефано Пиоле меҳисобад ки Романьоли барои Милан бозингари муҳим аст ва ин чиз метавонад ба трансфер халал расонад. Дар ин сезон Романьоли дар состави Милан 17 бозӣ дар серия А гузарондааст. Барселона тасмим гирифт ки нимҳимоятгар Артуро Видалро дар трансфери зимистона нафурӯшад, хабар медиҳад Диарио Спорт. Тибқи иттилои манбаъ, сармураббӣ Эрнесто Валверде дар нигоҳ доштани Видал исрор мекунад. Мутахассис аллакай бо бозингар суҳбат кардааст ва ба ӯ ваъда додааст ки вақти бештари бозиро мегирад. Валверде инчунин аз Видал хоҳиш кард ки новобаста аз пешниҳодҳои клубҳои дигар ҳадди аққал то тобистон дар Барса бимонад. Аниқтараш Интер изҳори хоҳиши харидани Видалро кард. Маълум шуд ки ҳам футболбоз ва ҳам Барселона аллакай пешниҳоди мушаххасро барои интиқоли Чили гирифтанд, аммо клуби каталонӣ инро рад мекунад. Қарори Видал дар бораи истодан дар Барселона метавонад аз он бошад ки вай бо ҳамдастагон ва махсусан бо лидерони Барселона муносибати хуб дорад. Ғайр аз ин, мухлисон ӯро дӯст медоранд. Барселона итминон дорад ки Видал нақши худро ҳамчун бозингари асосӣ номунтазам қабул хоҳад кард ва ба ин омилҳо нигоҳ мекунад. Ҳамин тариқ ӯ танҳо Барсаро тарк карда метавонад, агар ӯ дархости интиқол фиристад. Инчунин хабар дода мешавад ки клуб бо бозингар масъалаи шикоятро ҳал кард ки вай дар бораи пардохт накардани 2.4 миллион евро мукофот фиристодааст. Ҳамин тавр маълум шуд ки намояндагони Барселона бо Видал гуфтугӯ карданд ва онҳо ин ҳолатро дар гузашта тарк карданд. Дархости пардохтҳои бонусиро комиссияи махсус рад кард ва Видал онро бо мақомоти зерин ирсол намекунад. Гуфта мешавад ки сармураббии Интер Антонио Конте қариб ҳар рӯз бо Видал гуфтугӯ мекунад ва кӯшиш мекунад ки ӯро барои иваз кардани клуб мутмаъин созад. Барса медонад ки Интер ба нимҳимоятгари фишори сахт мерасонад, аммо онҳо ба он фишор намеёранд. Ин мавсим Видал дар Ла Лига дар Барселона 15 бозӣ гузаронда 6 гол задааст. Вингери испании Вулверхэмптон Адам Траоре метавонад карьерашро дар Испания давом диҳад. Пешравии бо суръати футболбози 23 сола ки метавонад дар мавқеи паҳлӯи рост бозӣ кунад, диққати Барселонаро ҷалб кардааст. Хабар медиҳад Мундо Депортиво. Гумон меравад ки скаутони дастаи каталонӣ ҳам бозӣ ва ҳам дигаргуниҳои ҷисмонии тарбиятгари Ла Масия, ки пас аз нофаҳмиҳо бо роҳбарияти Барса соли 2015 клубро тарк кардааст, нигоҳ доранд. Барса омодааст ки Траореро дубора шанс диҳад ва 70 миллион евроро барои хариди трансфери ӯ дареғ намедоранд. Қарори дурусти ниҳоӣ дар бораи бозгашти писари саркаш танҳо пас аз анҷоми мавсими ҷорӣ қабул хоҳад шуд. Каталониҳо мехоҳанд боварӣ ҳосил кунанд ки оё Адам метавонад то охири сезон ҳамин хел бо сатҳи баланд бозиашро давом додан гирад. Ҷолиб аст ки худи Траоре чанде пеш гуфта буд ки таврас футболкаи Реалро ба худ пӯшад. Дар Премер Лигаи Англия дар ин сезон Траоре дар ҳисоби худ 4 гол ва 4 паси голӣ дорад. Вай дар 2 бозии мавсим 3 маротиба Манчестер Ситиро хафа кард. Дӯстон, шумо мехоҳед ки Адам Траоре ба Барселона баргардад ва он метавонад ба бозиҳояш дастаи каталониро пурқувват кунад. ҳатман фикри худро дар комментария нависед. Ба ҳамин видеои имрӯза тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.